ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчанд намуд квартира хонаҳои кредит пешкаш карданд ки баҳри шумо омода кардем. Яъне ҳам хонаи фурӯши тариқи кредит, ҳам квартираи фурӯши аз Тирато Душанбе тариқи кредит. хоб дӯстони азиз, шумо дам агар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳо, заминҳо, мошинҳо ягон чи барои реклама бошад, марамаз сурат маълумот шуд дар номери имо ба саи мо рӯйкунен. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор чӣ хеле гуфтам, квартираҳои фурӯшӣ аз Тирато Душанбе тариқи кредит ва хонаҳои фурӯшӣ ҳам ҳастанд тариқи кредит ва квартираҳои фурӯшӣ аз Тиратои шаҳри Боход аз Ёвон, Ваҳдат, Кулоб ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар кор ҳастанд. мо аз видеои оянда аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 баробар аст ба 165 сомонӣ. навор аз сар мегӯяд то охираш тамошо кунем. рафтем. якм эълони имрӯзаи мо дӯстон аст, ба аренда дода мешавад чизҳои сохтмонӣ, яъне леса, шид, апаловка, фанер барои хона кардан, барои фунда мерехтан, барои якум ошра, дуюм, сеюм чӣ хеле ки ба шумо лозим бошад. ҳамаи намуду размерош ҳастай. 2 метра, 2,5, 3 метра, хоб ҳастай 90 сантиметра, 40, 50, ҳамаи намуд размерош ҳастай. кадом мисол сохтмони шумо надошта бошен, чӣ хеле ки проекте набошад, ҳамаи намудуш ҳастай. дар инҷа маълумотош навистагӣ ҳастай ва рақамошонам агар ки ягон тиша нафаҳмиден аз соҳибашон пурсен. ба шумо аренда медиҳанд ки ранги плакат, нархаш бо маслиҳат. дар кадом гӯшаи Тоҷикистоне ки шумо набошен, ба шумо аренда медиҳанд. хоб ҳаққи бурданаш бо маслиҳат астай, яъне ки ба муши худашон агар хоҳем мебара, инаш бо маслиҳат астай. дамкрат, обшим ҳама чӣ дорад. балои монолит рехтан фанер дорад ва астай барои балка тахтои тагаш. ҳамаи намуд размерош, ҳамаи намуд аз ҳамаи тарафаш ҳастай. якум рақам астай мегафон кор мекунад ва дуюм рақамошон рақамҳои расмӣ астай ки инашда имо, ватсап пайваст дорад. якумин номерда номери Тоҷикистон вайда имо дорад, инашда ҳам имо, ҳам ватсап. ҳарду рақамошон кор мекунад. адресин апаловка, шид, хоб леса дар шаҳри Ваҳдат дӯстони азиз ки дар онҷа қарор дорам. хе офиси чизи калон дорам ки як галаса барои чанд каси хоҳен ёфта метиҳанд, яъне хела бисёрай. хоҳен дастафкам када метиҳанд, инаш дастафкаш бо маслиҳат. лабои намуд апаловка, шид, леса, хоб дамкрат, фанер доранд. боз такрор мекунам, рақамошон аст, марама дига маълумот шуд, нархаш бо маслиҳат аренда. дуюм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар Мачитон, посёлкаи Нав, деҳаи Нурафшон, то роҳи калони Душанбе Ваҳдат, обшим 400 метр роҳ астай. бениҳоят ҷои хуб астае ки лаби роҳи калона наздик. шаҳри Ваҳдат, Мачитон, посёлкаи Нав, деҳаи Нурафшон, аз роҳи калон Ваҳдат Душанбе 400 метр роҳ. ҳамагӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ тайёр бо ремонтҳои замонавӣ, евро ремонт. якта калидор, ошхона байни дуруни хона дастай ва ҳоҷатхона дар берун. гирди хонаҳо пол ниход маҳкам, тамоми намуди дарахтони мевадиҳандара дорад. тамоми намуди дарахтони мевадиҳанда яъне боғ кардагиай. дар дуруни хона пастяни об дорад. бо баъзе чиzoш савдо мешавад дӯстони азиз. ҳуҷҷатош ҳаста, не ки оформита худатон мекунед, инаш яъне бо маслиҳат мешавад. дар дуруни хона тамоми ашёҳои мисол диван, кресла, ашёҳои кӯдакона, мисол барои столи шитани кӯдакон ва барои дасторакунӣ, ҳамин чизи чораша мегӯяд, баъзеҳоша отдельно фурӯхтан метавонад мегӯяд, яъне ки ҳамаашон пачка мегӯяд, оригинал, яъне ки ҳоли 1 сол шудагӣ нестае. дӯстони азиз, боз мегӯем ки ин хонара айнол худашон тайёр кардагӣ ҳастанд. инҷа якум одам зиндагӣ кардесай, яъне хонара айсар нав кардагӣ ҳастанд. хона ягон камбудӣ надорад. бениҳоят ҷои хуб дорад, ҳам аз поён дар дорад, ҳам аз боло, яъне ки аз боло поён аз ҷо дар дорад, яъне ки ҳамин хонара ду тақсимам кунем мешавад, яъне ки ягон ду оила гира ду тақсимам карда мешавад. нархи хона бо маслиҳат фурӯхта мешавад ки даруни хонаҳо ҳар як кадомшон ремонт кардагӣ аст. хоб сабаби фурӯхтани ҳамин хона мегӯяд оилавӣ Москва меравад, сабаби ҳамин фурӯхтанаш ҳамин қадарае. агар ки кадоме ки мехарам мегӯяд, яъне зиёдӣ не, ҳамин нархи расходи худашон мегӯяд мегирем тамом, яъне ки зиёд не. барое ки яка на хона фурӯша, на хона бизнесе, ин просто мекушанд. инҷа Москва меравад, барои ҳамин хотир хонара нархи расходи худашон мефурӯшанд.
خب رقمشون هست 3 رقم هست که هر 3 رقمشون کورمدو در رقم رسی هست واتساپ پیوست و سیوم رقم توجیکسون هست که مگافون پاکستانی کار میکند. چخیلی تو نرخی خونه با مسئولیت دوستان است که خونه با همه اشیاء چی داره دیوان کلیسا چوش اینوش نه که نرخشون با دیگه سو با مسئولیت میشه ایناش عدل نه که ناو پاشکای در همین رقمشون زنگ زدن مسئولیت کنه ارزان کدام میتیان به نهایت انسانی خوب است ارزان میتیه میگه سروشنا برای اینو باید ماسکا کوچان با هم خاطر میفروشن یگان کم بودن جای بهترین مرامت تماس گیرین. سیم خونه فروشی نازی حولگی نوباتی است دوستان قرار دارد در شهر هیسور در شهرکی شهرورات دهه گنجریز پیشی تاکسی گنجریز دمیگد خونه صاحبشون همگی 7 سوتق زمین محصول دارد که 14 خونه فوندامنت‌های баланд ریختگی تگوش پادوال об свет هست یعنی که نکی обша خودتون میگذرونین об در خونه همسایه هست نکی اینجا دا خودتون обша گذرونده میورین ҳуҷҷатҳои хона 100%, 1000 дона ғишти пухта дорад, 2000 дона дига смен блок дорад, қум санг ҳаста, гирди хона полни худ маҳкам, даврӯзаи 5000 сомона мегад часпондан ки даврӯзара 5000 сомона нав гирифтиам часпондиам. дар қарибиш хона да магазин, мактаб ҳастай, хоб дар кӯча поёнтарак мегад мактабай ва хоб ҳамагӣ 200 метр дура мегад соҳибшон аз хона. خب دستروشون میگاد فروخته میشد با نرخ 100,000 سوم دوستان عزیز باز ارزان میشود. یک سال میگه طریق کردیت هم میگه دادن میشه یک سال طریق کردیت قرض. علی شام میگه با یگان خونه که در تریتوری شهر هیسور میگه باشه بالای سومتن که خونه تیار از همین شهر هیسور باشه بالایش سومتیان نه همین خیلی گفتن صاحبشون. کدومی اگر همین خونه را نلیچ سوم کتبه بوده تا بوچکای یک تونگا میگه داره وایش پدرکم میگه که بوچکاش خودش قریب 5-6,000 сомони зиёд места баъдро ки як бочка як тонага кадоме ки мехарам мегӯяд нали чӣ ҳамира падарка мекунем. ин ҳами рақамошон пастияни кор мегӯяд ва дар рақамошонам имо ҳама чӣ пайваст дорад имо ватсап ва аз ҳама хубаш дар рақамошон промой занг занед. як сола кредит ва нали чӣ сумкати 100,000 сомонӣ бо арзона мешавад. ин ҳами проектҳои хона ҳастай 4 дар хона бо ошхона баня подвалаш кати хона опшн ҷои беҳтарин дай иққа вариантҳои хуб дорад. марамат занг нархш арзонай бо қатиш гап занем. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон. хонаи заминӣ қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахт дар райони фирдавсӣ поёни корвор маҳаллаи грав завод. ҳамагӣ 2 сотиқ замин маҳсуб дорад ки ду дар хона кардагӣ аднаскания ки обсведаш ҳастай ҳоҷатхона ошхона баня гидаш маҳкам даруни хонаҳо ремонт дорад барои зиндагитон 100% мешавад. хоб баня мегӯяд дар дуруни хона аст ва кухни ёш мегӯяд дар берун даруни хонаҳо 6/2 нам хеле аст обсведчам пасияни дорад не ки дӯстон азиз ҳуҷҷати хонаро худатон мекунен фақат ҳамин хел шарт доранд хона руш битон хай барои зиндагитон 100% мешавад ки нархаш бениҳоят арзони ҳамагӣ бо нархи 160,000 сомонӣ ки боз арзонтарам мешавад. якум рақамо аст вавилони тоҷикистон аз рақамо тоҷикистон кор мекунад. дуюм рақамош рақамо расӣ аст ки инашам пастияни кор мекунад. имо ватсап пайваст дорад ҳам оби шаҳрӣ дорад ҳам оби дуруни оби качайкам ду намуд об дорад ки пастияни обошон ҳастае фақат ҳуҷҷатша худатон мекунед кардоме ки наличи мегирад арзонтар мешавад. шаҳри душанбе поёни корун маҳаллаи гравзавод дар наздикиш мактаб мағоза бозор ҳама чӣ ҳастай дарахтони навниҳол гулҳо ҳама чӣ ҳастай. ин рақамошон ҳастай бо зангзад дигар маълумотҳои пурраша аз соҳибашоги лайкотона фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунед. панҷум квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон. квартираи фурӯшӣ аз тиратори душанбе дар райони фирдавсӣ рӯпарӯи бозори корвон яъне ки рӯпарӯи мағозаи 7 ахтар бениҳоят ҷои хуб аст ки доми 16 ошона дом духонага квартира аст ки дар 13 ошона қарор дорад. доми 16 ошонай обшим 73 квадрати метра мега соҳибшон дар ҷое метавонед ки мисол кушода кунеша об свет ҳастай дар трезаҳои главни часпондагӣ ҳастай дӯстон азиз. хоб ҳуҷҷатош мегӯяд шартномавиш мегӯяд ҳастай хоб хай ҳамаи самт мисол мағоза бозор дар пешош нархша мега $24,000 бо конкретна арзона мешавад. кадоме ки мега агар 70% сумша мегад пешакӣ тия вайша мегад мондагиша баъд яъне ки тариқи кредит
70% пешакӣ мондагиша, яъне баъд то 1 сол то чанд қадар худатон маслиҳат кунед. Агар ягон сехонаган бошад мегӯяд алиш мекунем, мегӯяд соҳибшон болоиш шумо да сум метиҳанд. болои сехонагаи шумо ин хонаро дода болоиш сум метиҳанд. рақамҳои Тоҷикистон ҳастанд кор мекунанд ва рақамҳои Россия инашта WhatsApp пайваст доранд. ҳуҷҷатҳои хона шартномаи ҳамагӣ бо нархи $24,000 нархи квартира бо арзон мешавад. Марамат занг занед, бештар маълумотша гиред. шашум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Данғара дар деҳае ки қишлоқи 400 гуфтага аст соҳибшон деҳаи 402 ҳамин хел маълумотҳо наистиҳам. ҳамагӣ 10 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 4 дар хона кардагӣ тайёр. дӯстони азиз, боз дар ин параш бо 4 дар дига хона времика аст ки мисол неки сохтош нопуррай ранг бор ҳамин хел корош мондагӣ аст. дӯстони азиз, коробка аст болош пӯшондагӣ 10 сотиқ замин 4 дар хона тайёр, боз 4 дар дига хона даи параш. дар наздикиш мегӯяд мактаб, балница, масҷид хела наздикай ва главни обсветам дорад. 4 дар хона ремонти средни ва 4 дар дига хонаи коробка гирдаш маҳкам дароза часпондагӣ обсвет дар дурунаш. ҳамагӣ бо нархи $120,000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. срочно мега сум дарокай кадоме ки мехарад арзонтара мешавад. хайбо дигар маълумотша аз соҳибашон мегирад. дӯстони азиз, рақамҳошон аст мегафон кор мекунад, нархшам қимат нест, 120 бо арзон мешавад. агар шумо дам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳо, заминҳо, мошинҳо ягон техника барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумот шуда кунем, дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. ҳафтум квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон бояд таги аст аз сиратои душанбе аст ки пойтахт райони Фирдавсӣ автоцентр пеши таксиҳои Кулоб. ҳамин хел гуфтааст пушти дарвозаи корвон, яки пушти сеюм дарвозаи корвон. хоб духонага квартира аст ки дар дуюм мошина қарор дорад. 38 квадрати метр боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня дорад. хона мегӯяд бо ҳамаи чизи чорааш мегӯяд қоидавӣ аст, бо ҳамаи чизи чорааш. хоб даруни хонаҳо ремонт кардагӣ аст. хай наздикиш да ина бозор дар пешаш мактаб, мағоза, масҷид ҳаст. пеши таксиҳои Кулоб, сеюм дарвозаи корвон автоцентр. дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи $265,000 сомонӣ. лоббои время мегӯяд шаб рӯз мегӯяд занг занен, хай маслиҳат мекунем, яъне ки чанд қадр арзон мекунад инаша ягон чи гуфтагӣ нест. ҳамин одамони харидор мега лоббои время занг зананд. рақамҳошон мегафон $265,000 сомонӣ аз душанбе райони Фирдавсӣ квартира. марамат тамос гирен. дӯстони азиз, аз кадом гӯшае ки Тоҷикистон ки хонахар ки бошен дар комментара нависен. замин мехарен, квартира мехарен, хона мехарен, ягон чизи дигар мехарен, дар комментара нависен. мо ҷудо карда дар видеои оянда пешкаштон мекунем. шумоам дасткитона фаромӯш накунед, лайкотон нагузоред ва силкаи навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram, Facebook чизе ки набошад тақсим кунед. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. ҳаштум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Кулоб дар наздикии автодром гуфтагӣ аст соҳибшон. шаҳри Кулоб наздикии автодром мега соҳибшон ҳамагӣ 4 сотиқ замин 4 дар хона мега тайёр. обсвет ҳаст, даврӯзаи нав ҳамаш қоидавӣ даруни хонаҳо мегад ремонт кардагӣ. срочно мега сум дарокара мега ба ҳам хотир фурӯхтесем. хона мега тайёра медорӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ. просто камтар мушкил дора мега мушкил, яъне ки сум дарокара мега соҳибшон ба ҳам хотир фурӯш намудиянд. ҳамагӣ бо нархи $130,000 сомонӣ. дӯстони азиз, ки боз арзонтара мешавад. ин ҳамин рақамҳошон аст. вавилон 985 кор мекунад. кадоми бардорон дида ки аз тература ҳамин Кулоб ҳамин хона ки лозим бошад занг зада қачон маслиҳат кунед, арзон карда метиҳанд. не ки илтимос мега беҳуда мега занг назан, фақат одамони харидори конкретна. дӯстони азиз, шумо дам агар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳо, заминҳо, мошинҳо, ягон техника, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумот шурӯъ кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. дар имрӯза наврум ҳамин хонаҳои фурӯшӣ тариқи кредит ва тариқи сумакӣ буд пешкаштон кардем. то видеои оянда худо нигҳбони ҳамаи шумо.